Салом дӯстон, дар ин видео мо аз сайти Вемезона дар кашлогмо пул мегузаронем. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва барои пулмона гирифтан мо бояд аввал кашлогмона дабоид кардагӣ бошем ва дар инҷа номри кашлогмона менависем ё ки номри картамона. Баъд вывести средстворо интихоб мекунем. Вебмани кашлог ё ки банковский карта. Дар вебмани минимал каш $1, банковский карта боша минимал каш $70. Ва ин ама $2 кор кардагим, дар инҷа $2 менависем ва дар инҷа боша пароли ҳамин сайти Вемезонаро менависем ва заказат выплатаро интихоб мекунем. Ва пул аз 1 рӯз то 7 рӯза мегузара ва инҷа проверка мекунанд. Мисол 1 рӯз 2 рӯз то 7 рӯза мегузара ва вақте пул гузашт бо ма як видеои дигар мекунанд. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.